ин ноболиғи 13 сола ки 6 моҳи пеш тифл ба дунё овард, бо кӯмаки модар ва бибияш ӯро бузург мекунад. ӯ иддао дорад ки соли пеш аз сӯи як марди хешаш таҷовуз ва ҳомиладор шуд. хонаводаи ӯ замоне аз ин ҳодиса огаҳ шуданд ки тифли батни ӯ 8 моҳа буд. ин ҳодиса соли гузашта рух додааст, аммо боздошти гумонбар дар дастдарозӣ ба номуси духтари хурдсол танҳо соли ҷорӣ ва баъди расонаӣ шудани он сурат гирифт. Hiç xeli pirkere hiç xeli ya kar zadan da adam turma meşina ya moşi zadan da adam turma meşina mana بسیار گپا میفهمم راه میبرم تهنه میکنن خانه میدارم تهنه میکنن گپی مردم کاری مردم این فرزند آقوش قمیص رزانده که جگرت میرزانه. ин ноболиғи 13 сола ки акнун модар аст мегӯяд аз уҳдаи нигоҳу бини тифлаш намебарояд. созмони ҳуқуқие ки аз ҳаққи ин духтари ноболиғ ҳимоят мекунад мегӯяд мақомот ба хотири ин ки ду ташхиси ДНК падарии марди гумонбарро ба ин тифл собит накардааст, моддаи 138 яъне таҷовуз ба номусро аз парванда ба моддаи 141 иваз кардааст. хонаводаи ин ноболиғ ва ҳам ҳимоягарони ӯ бо ин моддаи кодекси ҷиноӣ розӣ нестанд ва адвокати ин духтари 13 сола бо аризаи шикоятӣ аз додситонии шаҳри ҳисор хостори таҳқиқи дубораи парванда шудааст. ҷониби ин марди гумонбар дар таҷовузи духтари 13 сола аз суҳбат бо радиои озодӣ худдорӣ карданд. талошҳои ин духтари ноболиғ ки тифл ба дунё овардааст барои одилона таҳқиқ шудани парванда ва ба ҷавобгарӣ кашидани марди гумонбар дар ҳолест ки хушунату зӯроварӣ нисбати занон дар Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ боқӣ мемонад. дидбони ҳуқуқи башар соли гузашта дар як гузориши 30 саҳифаӣ ки хушунат дар ҳар сари қадам унвон дорад гуфт зӯроварӣ ба зан дар хонавода мушкили ҷиддӣ мемонад, вале ҳукумати Тоҷикистон барои рафъи он ба қадри кофӣ талош намекунад. аммо мақомоти расмӣ мегӯянд ҳамасола дар доираи маъракаи 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат ба ин мушкили занон то ҳадде расидагӣ мекунанд. ҳамчунин онҳо амалишавии барномаи давлатии пешгирии зӯроварӣ дар оила барои солҳои 2014-2023-ро як роҳи мубориза бо хушунату зӯроварӣ дар хонаводаҳо унвон мекунанд. ҳоло ин ноболиғи 13 сола ки шояд дарки ин ҳама муборизаҳоро надорад, танҳо умед ба мақомоти тафтишотӣ бастааст ки рӯзе омилони ин ҷинояти сангинро ки нисбати ӯ раво диданд ҷазо медиҳанд.